дар ҳақиқатан вақте ки мо ба Москав сафар мекардем, як ҳамин эҳтимолиятҳо вуҷуд дошт, чунки дар гузашта мо рафтор ва кирдорҳои мақомоти қудратии Тоҷикистонро меомӯхтем ва таҳлил мекардем ва медидем ки бо кадом тартиб ва усулҳо шаҳрвандони Тоҷикистон аз Русия дузида мешаванд ва ба ин хотир ин эҳтимол вуҷуд дошт ва инро мо пешбинӣ карда будем ва дар таҳлилҳои мо ин вуҷуд дошт ва дигар қадамҳое ки мақомоти қудратии Тоҷикистон дар Тоҷикистон мегузошт, мо онҳоро медидем ва мо вақте ки шахсоне ки ба тариқи дуздӣ ба Тоҷикистон меоварданд ва дар Тоҷикистон нигаҳ медоштанд ё ин ки онҳоро маҷбур месохтанд ки ба ин ё он масъала сухан гӯянд ё болои ин ё он шахсият ё гурӯҳи ҳизбе тӯҳмат зананд, инҳо дар таҳлилҳои мо ҳамеша буд ва ин эҳтимолиятҳо дуздӣ шудани мо низ аз худи шаҳри Москвам вуҷуд дошт. оё ҳадафи ҳамин амалиёт фақат шумо будед ё нафарони дигаре низ дар нақша буданд? дар нақшаи худи ки ҳамин амалиёти дуздидан болои ман сурат гирифт, танҳо ман набудам, дар ин ҷо Муҳиддин Кабирӣ низ буданд, чунки чӣ хеле ки аллакай шумо каму беш маълумот пайдо кардед ки ин аз тобистони соли 2018 шурӯъ шудагӣ буд. онҳо чандин маротиба дар Аврупо омаданд вомехӯрданд ва бори аввале ки онҳо даъват карданд моро, онҳо гуфтанд ки дар сатҳи болои ҳукумат шуморо даъват мекунанд. худи Муҳиддин Кабирӣ ва шахсан маро даъват карданд ва гуфтанд ки агар ҳардуи шумо якҷо биёед, мо дар сатҳи болотарини ҳукумат шуморо қабул мекунем ва масъалаҳое ки вобаста ба муҳоҷирини тоҷик аст ва вобаста минбаъд фаъолияти оппозитсион дар Русия барои иҷозат доданашон бо муҳоҷирин кор кардан ва дар ин ҷо мо барои шумо дар ҳамин масъалаҳоро бо шахсони олимақоми мақомотдорони Русия барқарор мекунем ва ба ин хотир ман фикр мекунам ки дар ин ҷо аслан ҳадафи дуввумин будам, ҳадафи аввалин дараҷа ин Муҳиддин Кабирӣ буд. Чун вақте ки ман бори аввал ба Русия сафар кардам 28 ноябри соли 2018 буд, шахсе ки маро дар Русия қабул кард ва мо муддати 1 соат бо он шахс суҳбат кардем, яке аз наздиктарин шахсони ба боваритарин шахсони Владимир Путин ҳаст. яъне ки ин ба маънои он буд ки ман рафта ин паёмро ҷиддӣ ба Муҳиддин Кабирӣ расонам ва Муҳиддин Кабирӣ дар давраи дуввум розӣ шавад вохӯрӣ дар Русия. яъне ки ҳамин бубинед, вақте ки акай Муҳиддин Кабирӣ гуфтанд ки ман феълан намеравам, бигзор шогирдони ман, намояндагони мо раванду ва баъдан мо мебинем. вақти дуюм маротиба онҳо пофишорӣ карданд ки агар Муҳиддин Кабирӣ биёяд, бисёр масъалаҳо бо тариқи ҷиддӣ аллакай ҳал мешавад, роҳи ҳалли худа пайдо мекунад. яъне онҳо ҷиддӣ мехостанд, онҳо бисёр мехостанд ки Муҳиддин Кабирӣ дар ҳамин давраи дуввум равад. вақте ки давраи дуввум шуду Муҳиддин Кабирӣ гуфтанд ки феълан шумо раведу бубинед ки то куҷо ин кор меравад, онҳо аллакай диданд ки дигар бо Муҳиддин Кабириро бо ин фиреб андохта наметавонанд ва дигар танҳо мондам ман. дигар гуфтанд ки агар як дафъа ду дафъаи дигар вохӯриҳо мешуду бо тариқи конкретӣ масъалаҳо гузошта намешуд, шояд ки дар давраи севум ман намерафтам, чун бо гапҳои рӯякиву инҳо касе бовар намекунад ва
вақте ки дар давраи дуюм расидем, онҳо фаҳмиданд ки дигар ман намеоям, гуфтанд хай ҳамин Шарофдинам агар ки мо баргардонем, агар Шарофдинам дуздӣ кунем барои мо басанда аст. яъне ки агар мо якҷо мерафтем, мо якҷо қурбонӣ мешудем дар дасти ҳамин режим. моро якҷо мегирифтанд. ва чӣ хел шуд ки ба даст афтоде, чӣ хел боздошти шумо сурат гирифта Москва? ман аз боздошт пасонтар шаҳр медиҳам. масъалае ки дуздӣ шудагӣ ҳастем, мо ҳам аз ҷониби мақомоти дар инҷо дар якҷоягӣ ҳамоҳанг кардан ва амалиётро гузарондан. ин мақомоти вазорати корҳои дохилии Русия буд ва мақомоти федералии амнияти бехатарии Русия буд ки ФСБ мегӯем. ва дигар органҳо дар ин ҷо ҳамоҳанг буданд. яъне ин амалиёте ки болои мо сурат гирифт, ин дар сатҳи болоӣ буд. ин ягон нафаре набуд ки ин амалиётро ягон, агар бигӯем ки дар сатҳи вазир буд, ин дар сатҳи вазир набуд, ин дар сатҳи болотарин буд. чунки вақте ки ман дар дохили Тоҷикистон будам ва ина эҳсос мекардам ва инро худи Ятимов ғайримустақим тасдиқ кард ки ин дар сатҳи болоӣ сурат гирифтааст. ва Ятимов гуфтанд ки ин ҳама вай пешво аст, пешво ин корро кардааст. танҳо пешво ин қудрата дорад ки ҳамчунин корҳоро анҷом диҳад. яъне ки ман мустақиман аз баъзе шахсони воломақоми Тоҷикистон фаҳмидам ва ғайримустақим худи Ятимов инро тасдиқ кардам ки ин амалиёт дар сатҳи болоӣ сурат гирифтааст, на дар сатҳи вазиру, на дар сатҳи инҳо. шумо дар Тоҷикистон дар дасти вазорати корҳои дохила будед ё кумитаи амният? ман дар дасти вазорати корҳои дохила як рӯз будам ва баъдан маро бо худи ва иҷозати Эмомалӣ Раҳмон ба кумитаи давлатии амнияти миллӣ доданд. яъне 16 феврал аллакай? бале 16 феврал аллакай ман дар дасти кумитаи давлатии амнияти миллии Тоҷикистон супоридам. тағйир чӣ гуна кай шурӯъ шуд дар ҳамин қазияи шумо? яъне ки аллакай масъалаи баргаштан матрах шуд? масъалаи баргаштан ин аслан фишорҳои ҷомеаи шаҳрвандии Тоҷикистон буд ва дар ин ҷо ҳам кишвари Ҳоланд баъд аз нашр шудани видео ва дигар дарёфт кардани дигар санадҳо мутмаин шуд ки маро дуздидаанд. онҳо вазорати корҳои хориҷияшон даст ба кор шуданд ва дар ин ҷо бо созмонҳои ҳуқуқи Human Rights Watch, Комитети Хелсинки ва созмони ҳуқуқи инсон Осиёи Марказӣ, вақте ки инҳо шурӯъ кардан бо сухан гуфтан ва дар ин ҷо Amnesty International вориди қазия шуданд ва баъдан дар ин ҷо худи сафири олмон дар Тоҷикистон низ дар ин қазия ҳамроҳ шуданд ва талаб карданд бо вазири корҳои хориҷа асл вориди гуфтугӯ шуданд. намояндаҳои мақомот суҳбатҳое кардан, музокираҳое бурдан, шартҳое гузоштанд ки масалан барои бозгашт? музокиратҳо буданд, шартҳо буданд. шартҳои асосии ин ягона ҳамин буд ки бояд ки ман ба Тоҷикистон боз баргардам ва шарту шароитҳошон ин ваъдаи $2 миллион буд ва инҷа баъзе чизҳое ҳастанд ки ман оҳиста инҳоро мегӯям, чун саволҳо боз пароканда мешаванд, вале ин ваъдаи $2 миллион ва ваъдаи маро бо ин хотире ки ман дигар дар васоити ахбори оиди дуздӣ шудану оиди ҳамин масъаларо дигар матраҳ накардам ки онҳо ба ивазаш ба ман $2 миллион медиҳанд. вале бармегарде бо $2 миллион ва хаб мекунӣ, ҳамин? бале шумо $2 миллион мегиред, дигар дар ҳамин маврид мо дигар суҳбат намекунем ва шумо аз дуздӣ дар ягон ҷо ҳарф намезанед. ва
در جریان بازپرسی ها مثلا در روزهای اول اون وقت چی شرایط و چی شرط ها میگذاشتن؟ مثلا آیا عفو وعده بود یا چی؟ نه اصلا به قتل رساندن بود اول اینکه و دوم هم که گفتن که ما در مدت 1 ساعت میتونیم هر چیزی که برای موضوع راست میگیریم ولی با مدت 25 سال سود میکنیم و دیگرش که با همکاری میکنیم و اینجا بعضی شرایط بود من وارد بازی آنها شدم تا اینکه از این وضعیت بیرون بیایم. یعنی همه سناریوها همه حرفها و گفته ها اینا همش چیزایی بودن که بگیم که ساخته شدگی بودن. اینها رو من فردا انشالله در پرس کنفرانس هم نقطه به نقطه چگونه دزدیده شدم همش باز انشالله صحبت میکنم. و باید همین را باید دانیم که از اول هدف حکومت روسیه و هدف حکومت تاجیکستان این هر دو دزدیدن بوده است. ما همین را پورا تحلیل کردیم از سخنها از پیشنهادها از دعوتهای آنها که هدف هر دو این کشور دزدیدن بوده است و در اینجا حکومت روسیه و حکومت تاجیکستان هر دو تشکیل کننده هستند و شرکت سامان ایر و این شرکت ها اینها هم شریک هستند در این جنایت. این یک جنایت بین المللی است. البته اینها ما در آینده میبینیم که چه اینها رو به دادگاه بین المللی و اینها رو برای جنایتی صادر نمودهشان به جوابگری کشیم. خب بعد بازگشت شراف‌الدین مثلا چند روز بعضی اظهارات از جانب شما صدا دادن، آیا این به وضع نزدیکای شما در تاجیکستان تاثیر نرساند؟ همین باید که مردم تاجیک هیچ وقت نترسن. همین چقدر ترسید زوری آنها زیاد می شود. آنها هیچ قوت ندارن. همین مردم باید نترسن. همین میترسن برآمده در فیسبوک در همه جا گپ زدن که فلانی احمد محمود آمد همین مورا فلان شکنجه کرد یک گپی بد گفت. اگر همین کار هر یک شهروند کند من فکر میکنم که دیگر هیچ مقامات قدرتی دیلو نمیشود نزدیک خانه یک نفر بیاید. عکس چکی صورت چکی در اینترنت پرتو بگوید که این نفر ما رو اذیت می‌کند. دیگر هیچ که نفر نزدیک نمیشود. من میدونم اگر که یک مقامدار قدرتی خانه ما رود خیلی روزش بیند که چیکار خواهم بودش کرد. به خاطری که هر قدر ما ترسیم بالا ما همین قدر زور میشوند. باید مردمی تاجیک ملت تاجیک همین درک کنند که ترس راهی برآمدن از وضعیت نیست. باید مردم نترسد. میخواید از وضعیت برآیید باید نترسیده پیش رفتن در کار. اگر هر قدر ترسید آنها بالای شما زور میشوند. این قاعده طبیعت است.